Ассалому алайкум тамошобинони азизи телевизиони Баҳористон. Барномаи навбатии Заковат аст дар боғи парчами миллӣ дар шаҳри Душанбе, ки тариқи телевизиони Баҳористон пешкаши шумо бинандагони азиз мегардонем. Дер кардам, бахшиш, дер кардам. Не, не, мурғобӣ, дер накардай, мо ҳозиракак барномаро шурӯъ кардем. Ин тавр бошад, ман бо дасти холӣ не, ман бо тӯҳфа омадам, ба назди бачаҳо омадам. Бале, воқеан, бинандагони гиромӣ, ногуфта намонад, имрӯз низ мо барои иштирокчиён тӯҳфаҳои хеле арзишманд омода намудаем. Бинандагони гиромӣ, тавре ки шумо огаҳед, барномаи мо чун ҳар вақта аз се савол иборат аст ва ҳар нафаре ки ба се саволи мо ҷавоби дуруст мегардонад, ғолиб дониста мешавад ва инчунин соҳиби тӯҳфаҳо низ мегардад. Касе ки ба саволҳои мо посухи дурустро медиҳад, соҳиби тӯҳфа мегардад. Бинандагони азиз, ногуфта намонад, ки тӯҳфаҳои имрӯзаи барномаи мо аз ҷониби сарпарасти барнома, ширкати Фаберлик, ба ғолибони барнома супорида мешаванд. Хуб, бинандагони гиромӣ, пас барномаи имрӯзаро оғоз мекунем. Меравем, мурғобӣ. Номи шумо чӣ? Сумая. Сумая, шумо шеър медонед? Бале. Дар васфи чӣ? Модар, ватан? Дар васфи муаллим. Ин лаҳза метавонед ба мо ва бинандагони телевизиони Баҳористон шеъри худро қироат кунед? Бале. Эй муаллим, чашмаи меҳру вафо, эй муаллим, шаҳчароғи раҳнамо, панди ту бошад ғизои маънавӣ, меҳри ту андар дар дили мо гашта ҷо, карди моро раҳнамун бар роҳи рост, каҷравӣ гуфтӣ ба мо кори хатост, аз ту илми маърифат омӯхтем, ҳарфи ту барномаи рафтори мост. Офарин ба шумо, Сумая. Сумая бону, ана ин тӯҳфаи хурдакак аз ҷониби телевизиони Баҳористон барои шумо. Боз ки шеър медонад? Ягон нафар дигар иштирок кардан мехоҳад? Муаррифӣ мекардед? Ман Шокирова Наргиз, донишҷӯи сеюми коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ мебошам. Наргиз, ин барномаи Заковат аст ва дар барномаи мо се савол пешниҳод мешавад. Дар сурате ки ба се саволи мо ҷавоби дуруст гардонидед, соҳиби тӯҳфаҳо мегардед. Шумо розиед, ки дар барномаи мо иштирок кунед? Бале. Хуб, ин тавр ки бошад, шурӯъ мекунем. Бале, бинандагони гиромӣ, иштирокчии навбатии мо, чанд сола ҳастед шумо? 18 сола. Агар шумо 18 сола бошед, мо баъзе саволҳое дорем, ки онҳо аз рӯи сину сол ҳастанд ва ба иштирокчиён тибқи сину сол саволҳоро пешниҳод мекунем. Ба шумо саволномаи рақами 8-ро фикр мекунам, агар дем ё ки 9-ро? Не, 8-ро. 8-ро. Мурғобӣ, мешавад амин? Пас оғоз мекунем, бинандагони гиромӣ. Омодаед шумо? Бале. Саволи аввали мо бо вариант аст. Аввалин рӯзномаи тоҷик чӣ ном дошт? Варианти А рӯзномаи Тоҷикистони Советӣ, варианти Б рӯзномаи Бухорои Шариф, варианти В рӯзномаи Бедории Тоҷик, Ва ниҳоят варианти Г чӣ? Тоҷикистони сурх. Вариантҳо фаҳмост, андеша мекунем. Шумо умуман дар бораи рӯзномаҳо ё рӯзномаи аввалин маълумот доред? Бале, ба фикрам ин варианти Б мебошад. Ин Бухорои Шариф аст. 11 марти соли 1912 дар шаҳри Когон ба чоп расида шудааст. Яъне шумо маълумот доред? Бале. Ин маълумотро шумо аз куҷо пайдо кардед? Мо дар муассисаамон ин мавзӯъро гузашта будем ва дар фикри ман ҳаст. Яъне посухи ин савол ҳамин? Бале. Бухорои Шариф? Бале. Аввалин рӯзномаи тоҷик? Бале. Агар чунин бошад, воқеан бинандагони гиромӣ, посухи ин савол дуруст аст. Аввалин рӯзномаи тоҷик Бухорои Шариф мебошад. Офарин ба шумо, шумо як имконияти хуб пайдо кардед ва ба саволи аввалини мо посухи дуруст додед. Омода бошед, мегузарем ба саволи дуюм. Албатта саволи дуввуми мо муаммо аст. Бо диққат бошед ва фикр кунед. Мизи чоркунҷаро як кунҷашро буранд, чанд кунҷ мешавад? Мизи чоркунҷаро як кунҷашро буранд, чанд кунҷ мешавад? Саросима нашуда бо диққат фикр кунед. Мизи чоркунҷаро буранд, чор. Ба фикри ман панҷ. Оби кӯмак накун. Чӣ хел панҷ? Агар чоркунҷа бошад, боз панҷкунҷа мешавад. Агар як кунҷашро бурем, бай панҷ кунҷ мешавад, барои он ки мо яктаи дигар ба он илова кардаем. Яъне буридем? Яктаи дигар бошад. Саломат бошед. Воқеан ҳама ин посух низ дуруст аст ва барои шумо як саволи дигар боқӣ мондааст. Агар ба ин савол низ посухи дуруст додед, пас дар он сурат метавонед соҳиби тӯҳфаи барномаи Заковат гардед. Омодаед? Бале. Пас бо диққат бошед. Ин саволи мо бевариант аст. Аз рӯи масоҳат калонтарин ноҳияи Тоҷикистон кадом аст? Аз рӯи масоҳат, фаромӯш насозед. Бо диққат бошед. Ва бинандагони гиромӣ, фурсат медиҳем ки иштирокчии навбати барнома фикр кунанд. Марҳамат. Ба ин саволатон ҷавоб дода наметавонам. Шумо аз фани география фикр мекунам он қадар фаъол нестед, чӣ? Не. Нусратулло, Наргиз ки духтур аст, аз ҳамин сабаб дар фани география на он қадар фаъол аст. Биёед ба Наргиз як имтиёзи дигар медиҳем, то ин ки ғолиб ҳоло ист охир. Шумо ба саволи сеюм мо посух надоред. Ноҳияи калонтарини Тоҷикистон кадом аст аз рӯи масоҳат? Тахмин ҳам карда наметавонед. Ин ноҳияи Фархор мебошад. Мутаассифона, ба фикрам маълумот надорад. Хайр, Мурғобӣ, чӣ мегӯӣ? Ба ӯ имконият диҳем ё не? Ин қадар охирин калонсолтар аст, мешавад. Ба духтарон ҳама вақт як имтиёзи дигар дода мешавад. Наргиз, шумо рӯ афтода нашавед. Мо дар барнома сандуқчаи Заковат дорем, ки шумо аз даруни он метавонед як саволро интихоб кунед. Агар шумо аз уҳдаи ин шарт бароед, пас соҳиби тӯҳфа мегардед. Тӯҳфаҳои мо махсусан барои духтарон бисёр ҷолиб аст. Пас сандуқчаро аз коргардон хоҳиш мекунем. Марҳамат, Наргиз, шумо метавонед аз дохили ин сандуқча як саволро интихоб намоед. Хуб, дилхоҳ саволро гиред. Ду савол гирифтанд. Хуб, марҳамат, бо овози баланд хонед. Аз телевизиони Баҳористон чиро интизоред? Хуб, чиро интизоред? Чиро интизоред? Мо аз телевизори Баҳористон интизор ҳастем, ки чунин барномаҳоро барои мо наврасон ва ҷавонон зиёдтар кунанд. Аз телевизиони Баҳористон тӯҳфа интизор нестед? Хай, тӯҳфаҳои зеборо бо ҳам интизор ҳастем. Саломат бошед. Як супориш дигар бигирад. Ба фикрам барои ин осонтар буд ин супориш. Бинандагони гиромӣ, аз сабаби оне ки барои иштирокчии навбатӣ супориши осонтар, яъне афтод, хоҳиш мекунем боз як супориши дигар гиранд. Марҳамат. Гиред, дилхоҳашро гиред. Орзуи кӯдакие, ки имрӯз ба рӯятон хандовар аст чӣ буд? Орзуи кӯдакиятон ки имрӯз хандовар аст чӣ буд? Баромад. Ман аз кӯдакиам мехостам ки чунин шириниҳои бомаззаро хӯрам, валекин афсӯс натавонистам. Яъне ин орзуи шумо амалӣ нашуд? Не. Саломат бошед. Пас қабул мекунем мурғобӣ. Гулноза, чӣ кор мекунем? Бале, Нусратулло, мо кӯшишҳои Наргисро ба назар мегирем ва ба ӯ тӯҳфа месупорем. Албатта. Ногуфта намонад, бинандагони гиромӣ, ки тӯҳфаҳои имрӯзаи барномаи мо аз ҷониби сарпарасти барнома ширкати Фаберлик дар шаҳри Душанбе омода шудаанд. Офарин, саломат бошед. Наргиз, шумо умуман телевизиони Баҳористонро тамошо мекунед? Бале, тамошо мекунем. Кадом барномаро медонед? Барномаи як соат, барномаи ангубин ва барномаи заковат. Инчунин дар меҳмонии телевизиони Баҳористон. Саломат бошед. Хуб, шумо ба сайру гашти боғи парчами миллӣ баромадед? Бале. Бо ҳамроҳи кӣ? Бо ҳамроҳи дугонаҳоям. Саломат бошед. Дугонаҳои шумо аз назди дурбинҳо дур рафтан, мо онҳоро намебинем. Хуб, Наргиз, мо ба шумо фароғати хушро хоҳонем ва дар ҷодаи илму дониш комёбию муваффақиятҳоро хоҳонем. Ташаккури зиёд, ки дар барномаи мо ширкат кардед. Бинандагони гиромӣ, барномаи Заковатро идома медиҳем. Хуб, меравем. Сайри мо дар боғи парчами миллӣ идома меёбад. Мо аз иштирокчиён саволҳои худро пурсон мешавем ва тӯҳфаҳои мо соҳибони худро пайдо мекунанд. Меравем, мурғобӣ.